салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаш намекардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментари фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо WhatsApp мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Daewoo Nexia бародаро, солиш 97, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик. ҳолати мошин нахалвай бародаро, ҳамаш 100% кор мекунад. 3 баллони 50% дошта, якта баллони 90 ҳуҷҷати солонашам ҳастай. мошин чӣ хеле гуфтем бародаро, нахалва ҳамаш кор мекунад. рости адресаш рӯи кардаги набудак бародар. нарша 12 та гуфтагиай, ахирон нақш буда, дига савдо намешавад. касоне хайдор бошед, рақамро рӯи канада метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти паратара асоби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк бизоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. эълони дигари мо бародаро, хонаи фурӯшӣ ҳастай. 8 дар хона ҳастай, 6 сотиқи замин дорад. хона чӣ хеле ки мебинед, ҳамин ҳолатда қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомансур, кӯчаи Ҳаротигинский. дар наздикии хона бародаро, дета мактаб, масҷид ҳастай. хонаро наша 350 000 сомон гуфта шудай. ягон хайдори ани боша бо муомила дорад. касоне ки ани хайдор ҳастед, марҳамат рақами рӯи канада занг занед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерои имо WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони навбатӣ бародарон, ВАЗ 2106, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 06 ҳастай. коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин нахаду бародарон, ҳамаш 100% кор мекунад. 4 та баллони нав дорад. салоншам тозаи, магнитофонш кор мекунад 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 11 000 сомон мега. ягон хайдори ани бошад, биё ай пеш мошина бина мега. ҳайкана махур шуда савдо мекунем назди мошинда. бародароне ки хайдор ҳастед, метавонед ки рақамро рӯи канада муроҷиат кунед. бародаро, аз тараҷи коробка автомат пурсидаги буданд. марҳамат, солиш 98, сӯзишвориш газ бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш автомат, ҳолаташ хуб. мошин нахалвай бародаро, ҳамаш мега 100% кор мекунад. маълумоти бештара метавонед бо телефон дастрас кунед. мошин қарор дорад дар шаҳри Истарошан, наша 58 мега, бо камтар муомила дорад. касоне хайдор бошед, барои маълумоти паратара ба даст овардан рақамро рӯи канада муроҷиат кунед. ва бародари азиз, фикрҳои худро дар комментари нависед. чӣ намуди мошине ки дар кор бошад навишед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Hyundai Starex бародаро, солиш 2001, кузов универсални, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин баллонаш ҳолати хуб дорад. якта диска баллони запаска дорад. ҳуҷҷатошам ҳастай. мошин нахадвай, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, наша 39 мега. ягон мошинхари ани боша, бо мега савдо мешавад назди мошинда. касоне хайдор бошед, метавонед ки рақамро рӯи канада муроҷиат кунед.
мошини навбати бародаро гурӯзаҳои Porter аст, ки бисёртар мепурсанд. Соли 2000 коробкаш механик, ҳолати хуб. мошини бародаро пусидагӣ варид кардагӣ мега надора, на ходҳои ҳолати корида қарор дора. ҳолатош навбат шидагӣ, мақсад ки беғайр айдами ҳолатош дигар ягон камбудӣ надоштааст. мошин на ходу 100% кор мекунад, мегирӣ истифода мебарӣ. қарор дора дар Спитамен, яъне ки вилояти Суғда. нақша 65000 сомон мега бо муомила дора. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихе мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки Канада меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наводҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро, бораи дастгирӣ, бораи лайк ва обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наводҳои оянда.